Салом апаву хоҳару салом ба ҳама, салом ба он нафароне ки маро ҳозир тамошо карда истоданд. Салом паёми худро мерасонам ва мехостам пеш аз давоми қисми дуюмашро ба шумо нишон додан миннатдории худро баён кунам. Раҳмат барои комментариҳои хуб, суханҳои хуб, раҳмат барои дуоҳои хуб ки шумо ин қадар дуои хуб метиҳед нисбати худо. Раҳмати падару модарам, барои ман раҳмати калон ки ин қадар меҳрубон ҳастед. Ман ҳам шуморо дӯст медорам ва мо як оилаи калон шудаем. Анакун давомашро гӯш кунед. Чӣ хеле ки дар қисми якум ман ба шумо кокеткаро нишон дода будам ва гуфтам ки ҳамаи онҳоро гирду ба гирд клей кунед. Мо клей кардем, анам хел кокетка тайёр шуд ва пеш аз онро часпондан ё дарунашро чен кардан ки чанд сантиметр зиёдӣ аст, аввал гирд ба гирд онро мекашем. Ручка қатӣ кашем, хубтар мешаваду ман барое ки намоён шава шумо мелқати нишон медиҳам. Ами оҳанак худаш қариб 1 сантиметрае. Амхе монда гирди ҳами кокетка дар хат мекашем. Вай барои чӣ? Барои он ки вақте ки шумо қадро ҷинҷакро мечаспонед, аз ҳамин тараф аз болои хати кашидагитон медӯзед, гирдакаш хушрӯ мебиёяд. Аз тарафи пуштам ҳамин корро иҷро мекунед. Ана духтаро қада ки тайёр кардед, ду тарафа духтед. Мана ду тарафа духтем, аврило кардем, утюг кардем. Лави доманша ман оли надухтам, барое ки оли камтар дароз биёд ё калта биёд, ха гуфта намеша бо дуюмбора наканам, барои ҳамин қад надухтам. Мана хе ду қада карда 4 қад мешад. Таги кашро акнун мебарем. Духтарако и занак он қадар фарбе нест, барои ҳамин қад таги кашро он қадар чуқур намебарем. Вақте ки ман дар болош сантиметр наменависонам, бо диққат гӯш кунед ки ман чанд сантиметрӣ мемонам. Мана таги кашро буридам, барое ки занак он қадар бузбаланд нест. Агар хароб боша, размери 48 боша, мо ҳаминҷа 5 мемонем. Ин камака калонтар, размери где-то 50. Ман ҳаминҷаро 6 сантиметр мемонам, ровно 6. Агар сина калон бошад, пеши барш калон боша, 7 сантиметр мемонем духтароҷая. Манам хеле хат мекашем. Пешиянам хеле пеши остин 13 сантиметр буд. Ҷои таги кашро ман хеле чен мекунам ки 24 биёяд. Тайёрш аз мо бояд тайёрш 24 биёяд. Вақте кашида медӯзем остина, вақте остина часпонда кашида медӯзем, бовай худаш ғоз метиҳад, хеле кушод мешавад, худша мепартояд. Барои миқа баъд мумкин ки баъди духтан бо чен кунем, ҷо 24 нест, мумкин 25-26 боша. Мана бинед, ана мехемонда чен мекунем. Баъд духтаро секунҷа назанен ҳеҷ вақт, барое ки кирта боло мекаша остин. Старатся кунем ки гирдак бубарем. Гирди баъдам набарем, бо ними ростша бурида партоем. Мана нигоҳ кунед, на он қадар гирд асту, на он қадар секунҷа. Ана акнун пешакро мебурем, чен мекунем инҷаро чанд сантиметр пеш аз пушт дароз аст. Вақте ки пуштак ростаки баъд боша, ҳамун чанд сантиметре ки ҳаст, ҳамун худша мебурем. Барое ки пеш бояд камака дарозтар биёяд, гӯя 2-3 сантиметр. Ана ҳозир аз мо 7 сантиметра, қариб 7-7,5 ман ҳамун 7,5 нехел 6 мебарам, да ним сантиметр камтар худша мебарам. Барое ки пуштам камакак мебарам. Пушти мо камак, пуштакаш камакак кулулаки ҳастае, барои ҳамин мебарамаш. Мана бинедаку 7 сантиметр чен мекунем ҳозир байндаю. То болоя кулула мекашем. Не ки нӯки таги каша, нӯги остинша намебарем, бурида қайчӣ намекунем, нӯки ҳамҷода мебуроем. Агар уҷа калта кунед, бо қад калта меша, ҳам куртара мумкин ки пеша бардора баъд. Ҳозир ман ҳамҷара ровно 6 мебарам. Аз қафо где-то 1 сантиметр просто байнша камакак мебарам. Барое ки пушта гуфтастам ки он қадар рост нест, камакак нӯкоша кулула зада будем ку, барои ҳамин
қада айсини қафоям қада 1 сантиметр мековум. Мана бинед чӣ хеле бурдагие. Байша дарам меёбем. ана пуштака нигоҳ кунед. Пуштака ман хел просто байша камакак мегирам, тамом. То болора намерам, то нукша намерам. байни пуштака меёбем. ана ки духтарои хушрӯ 2 қатор сборка медавонем, 2 қатор. мана мелқати мекашам, 2 қатор ҳам хеле ки байнишон бояд 1 сантиметр боша, ки ай байни ҳавай мошина дарстон куктон мерава вақте ки пешака мечаспонен. қадан хе дар пештон хоб мекунен, стараться кунен ки вақте ки часпонданда қад дар дарун бояд биёяд. Пешак тарафи хуто нигоҳ куна. 2 қатор ҷинҷак давонден. Агар ам 2 ҷинҷаке ки 2 риштае ки аз тарафи болой, иқа ай тарафи чап, иқа аз тарафи рост кашида ҷинҷак карда байнро бо риштаву сӯзан, ҳатман бо риштаву сӯзан дарҳол таги мошина намонӣ, булавка назанен. Бо риштаву сӯзан дузенша мустаҳкам шава. Як бор бо бардошта бинед ки пешаш кашол набиёяд слишкам ё ки пешаш хеле халта назана. мана вақте ки духтум ба дастӣ бо як борига мелқати мекашам ки бутова. Агар бо ручка бикашед хубтар мешавад духтаро. 10 бор кашида 10 бор вай мел тоза мешава ку барои қа. Мана пешу пушта ба дастӣ часпондам, як борига аз тарафи ростана дидам ки ҷинҷакош нағз хобидай. Мошина мекунем. ина мошинашам карда нишон додам. Оверлок задам, мошина ҳамаш риштои лишниша гирифтам, дасти духтагиёра гирифтам, ҷинҷакое ки давондум ваёрам кашидам бировардам. ана канами дарзои мондагира бояд да аз тарак бидузем. ҳам хеле медузе ки кашида медузе ки аз тарафи пушт лишни намона қад. ман ҳозир ба риштаи сафед медузам, барои шумо да битова, шумо подсвет қати бидузен. аз тарак да мегирем, иқа аз ҷои оверлок. кокеткара бо дастон ҷиқен, у тараф ҷиқидагӣ кишид, қада боша бо и дастон кашен, аз пушт кокетка ростак мебиёяд. набинем аз ҷиқидагим мекашам, нишон додистам, и чилики дигарим қати мақсад ҳамун дарзи духтагира мехобонам. гирдо ба гирд медузем. Пешак, пуштак ҳардуш ҳамин амалро иҷро мекунем. эҳтиёт кунед ки риштатон аю тараф натова. пуштакшам ҳам хе медузем. мана духта тайёр кардем. духтаро дидем чӣ хеле гирдаки хушрӯ омад. ана ку ҳозир духтаро таи кашашро мебурем. вақте таи каша бурдем, нигоҳ кунеда мо пушта зиёдӣ мондаги бидем ки бо ҳамаша набурем. Пешака пеш мекашен, аюн тараф зиёдӣ мекунад. дарза ба дарз руст мекунед. китфи мо тайёрш 8 ман 9 мондум, қариб 9-9.5. аввал мекашен гирдак. пеши бар кушодӣ қада чақа нашавен. чен мекунен гирд ба гирд ки ҳамҷа 24 боша. аммо размере ки шумо дар кора ҳавай боша. аз мо 24 мебурем. гуфтам ки вақти кашиданда, часпондани остинда вай серавно кушод мешава. ман метонистам ки як бора дар вақти қада кофтан бибурам духтаро. яке кушод меомад. кушод калон биёяд, бо остина духтанда вақте дастша боло куна қад қатиш мехеза. барои аввал камтар занем, буридан ҳама вақт успед мекунем. манам хеле мебуремак то болора камакак бо пешоша камакак ҳами ним сантиметр фақат пешакша тоқа мекувем.
як бор дига чен кунед ҳатман 24 ним сантиметрга мебарем 24 меша. камакаки пешакша мебарем камакак то болои китфа намерем стараться кунем ки ҳамин пешак фақат камтар биёяд. аз ин тарафам ҳамин хел мебарем духтаро пеш мекашем зиёдтӣ шояд тараф мемона стараться кунем ки зиёдтиро набарем. китфа наҳонӣ мемонем гирдак мекашем як бор чен мекунем 24 сантиметр буромад баъд мебарем. гуфтаи биби бобом ки 7 бор чен ку як бор бубар. дидем ман чанд қад чен мекунам бисёр чен мекунам. пеши инам камакак пешакша мебарем. ина духтарако остин рости гап кушод нест. остини поёнаш танг мепӯшад остини дароза танг остини кушод намепӯшад. изанак кушодиша 20 сантиметр гирифтам дарозиша 65 пора карда будам. анакун остин мекашем. остини ман рости гап қолаб надора. 10 сантиметр гирд гирифтем узша баъд гирдшакл мекунем. ана таи каша бине камтар секунҷа шакл мебиёяд барое ки дар вақти ҷинҷакунӣ бо ками бадам набиёяд ками бад биёяд бо ҳамин остини безборкам аввал хел хушояд ки ба ҳар ҳисобе кашида меиста камакак хеле пасатка мегӯянд хеле чимчимакҳои камкам бояд дошта боша. ана остин боша борик мебиёяд бинед остин борик омадаги уҷаш кушода ба оста борик шудаги остини ростак. ман вақте ки остин пурра мекардам ай ҳамин кунҷи боло то поёна сантиметрра мемондум ранги ҷадвал рост мекашдем. ия намешид хеле ин кас борикак мепӯшидай кушод намепӯшад. байни остинора меовем ду қатор ҷинҷак медавонем то анамҷа ду қатор ҷинҷак то камакак ай поён як 5-6 сантиметр монда ҷинҷак медавонем. дузандо ҳар хел медузанд мисол ҳар кас тарзи духти худша дора остин часпонӣ. ман ҳамин хел манда ин хел удоб не ҳам хушрӯ мебиёяд. ман остина бинед ман чӣ хел хобондум ана аз тарафи дасти ростон ду риштаи даруна ай беруна ай даруна ай тарафи чаптон накашем фақат ай тарафи рост ҷинҷак кунем. ҳозираш дам та серчимчимакай баъд вақти оста духтанда оста чимчимакҳоро ӯй мекунем. ҳатман духтаро то охирша бо диққат нигоҳ кунед. ҳамин тарзи остин часпония ман у дафъам нишон дода будам дафъам нигоҳ кунед. ман дастам аввал айдуни кокетка дохтум дарза ба дарз тоғрӣ кардум. як дарз тарафи қафо як дарз тарафи пеш нигоҳ мекунам баъд гирду ба гирд меравем. закрепкато намонед ҳатман ки вақти духтанда ғам натиҳад накушояд. ана нигоҳ кунед як дарза ман қафо мемонам як дарза тарафи пеш гирд ба гирд строчка меравем. агар духтаро чимчимакаш бисёр биёяд хоҳем ки чимчимакаш камтар просто дарзе ки ай дарунай ку остин ҳавай бо метавонед камакак 1 сантиметр 1 сантиметрга тангтар кунед но набаренаш моненаш беставай халал намерасонад. вақте ки то нимша омаден анами расечкае ки дар китф дар остин монда буден нӯша ёфта буден бирда буден секунҷак ҳамро дар тарафи китф дар дарзи китф туғрӣ мекунед. стараться кунед ки
чимчимакотон хеле болои ҳам набиёяд. аҳамият додастем ма даст ма чихи чиликома чихеле мемонам. вақте ҷинҷак мекунам бо чиликҳои дигарим ҷимчимака хе кушода мекунам ки дарз аз болош ай мобайн гузара. баъде ки духтен метавонед дуюм қатортона давонен баъд оверлок занен. ман аз зиёдтӣ ваёе ки чимчима када будем сборкаша риштоша гирифтам. мана бидед чимчима ай дарун чихе ҷинҷакаш бисёр буд ай берун нигоҳ кунем қа ҷинҷак надора. дуюм остиншам ҳамин хел. баъд аз зиёдтӣ мондагиш варадникчаак рост мекунем. ин остина яборга нишонтон додастам барои бинен хушрӯ. ана аз боқӣ монда ҳамиқа зиёдтӣ ка духтаро и аз баррае ки эзора пора кардам ай ҳаму дарзои бараш намҷа ҳозиятша мегирем варадникчаак рост мекунем. варадник мо қадар қӣл нест кӯтар аз полностью тайёр мекунем. фрезелин мечаспонем 4 сантиметр 5 сантиметр та мекунем. мобайнш бояд камтар ғафстар биёяд ба ду лавж қада омада борик мешавад. ина бубинед тарафи кашиш қатия бо беҳад хушрӯ меистада. ҷои даркоритона меёбен мелқати нишонаша мемонен байншам мемонен. вақте ки духтандаш то бо ин тараф ба ин тарафа арзаш тоғрӣ боша. ин ама варадник ман хеле тайёр кардам. инам флизелин часпонда байнша ёфтам ду лавакша гирдак буридам. анакун гирдакҳоро медузема варадника рост карда ба анамхе гирду ба гирд аз ин хати каҷдагим то хати дига каҷдагима ҳамаша тоғрӣ карда медузем. шумо метавонед ки чоркунҷакам биёяд фарқаш неста. безеб намешава стойкаш чоркунҷак мебиёяд. и варадник чӣ хубӣ дорад ки бо маххонашид метавонад ба кана бигирад. барои занакое ки нағз мебинад пеши баршон пеши даҳани киртара тангак пӯшидан. вақте ки буриден хе секунҷа бурида гирен барои чӣ хел мебуред ки дар дарун ҳамун зиёдтиёш болои хеле қирмуқтир наистада мақсад. гирд ба гирд строчка медавонем. поёншам строчка мерем ки наҷма баъд оверлок мезанем. ана мобайна да мобайн туғрӣ мекунем. строчка ай мобайн сар мекунем. то хати кашидагитона туғрӣ кунен. зиёдтиш агар дар дирнам биёяд чӣ кор намекунад? ҳеҷ гап неста хел закрепка монда. ана ин тарафша боша бо аи хати кашидагитона намехе туғрӣ кунем ки ҳардуш як хел биёяд. иша боша тарафи дигариша аз вайша ай мобайн сар кардем иша айнуги варадник сар мекунем. барое ки то мобайна бояд туғрӣ биёяд. лишни бояд набурояд. барои складка меша безеб мешава. инам хе духтаракои хушрӯ инамиқа корай. варадник да любой варадник даҳани кирта чоркунҷай сердечкай капелкай шумо метавонед анамхе варадникча часпонда туғрӣ кунед даҳани кирта меша бо майдаак. плечикоша мечаспонем лави домана таҳ мекунем. киртаи мо тайёр. чӣ хеле ки шумо да аввал диден варадника дида буден чӣ хел хушрӯ меиста. ба ҳаматон бурдборӣ ва муваффақ хоҳонам.